тамошобинони гиромӣ, дар Тоҷикистон ҳазорҳо намуди расонаи шифобахш мавҷуд аст, ки қисми зиёди онҳоро расонаҳои дорогӣ ташкил медиҳад. Яке аз чунин расонаҳои шифобахш бӯймударон мебошад, ки намунаи он дар шуъбаи табиати осторахонаи миллӣ ба марзи тамошо гузошта шудааст. бӯймударон гиёҳи бисёрсола, ки аз доманакҳо сар карда то баландии 10500 метр аз сатҳи бар мерӯяд. ба воситаи тухмӣ паҳн шуда дар заминҳои гилхок, сангзор ва баъзе вақт дар заминҳои регзор мерӯяд. дар моҳҳои май-июн гул карда ва дар моҳи июл ҳосил медиҳад. дар тибби халқӣ решаи дар об ҷӯшонидашуда ва қиёми бӯймударонро барои муолиҷаи бемориҳои илтиҳоби меъда, захми меъда ва рӯдаҳои дувозангушта, дардҳои ҷигару сар ва набудани иштиҳо истифода бурда мешавад. тамошобинони муҳтарам, агар шумо мехоҳед ки оиди расонаҳои шифобахш, махсусан бӯймударон, маълумоти бештаре дошта бошед, пас марҳабо ба Авсорхонаи миллӣ.